духтарои азиз, ман заказома аз ширкати атомӣ гирифтам. Акнун ман оиди ана ҳамин заказо барои шумо маълумот медиҳам духтаро. Чӣ хеле ки бисёриётон медонед, ман айни замон дар званияи мастер продаж қарор дорам ва званияи мастер продаж духтаро, барои ин звания гирифтан бояд баллҳои шумо чанд балл бошад? Бояд 300 000 балл дошта бошед. Ана ҳамин маҳсулот духтаро 300 000 балл. Ман як маротиба ана ҳамин маҳсулотҳо кати харидорӣ карда баллома 300 000 балл кардам. Акнун ҳамин кати ман тамоман дигар балл намекунам духтаро. Танҳо 6 моҳ ба як маротиба як то ана ҳамин спирулиная ёки як дона патчия харидорӣ мекунаму кабинетама фаъол мекунам духтарои азиз. Ба ҳамин хотир барои чӣ ман мегӯям ки ширкати атомӣ ширкати беҳтарин аст, ширкати озоду обод аст. Ба хотири ана ҳамин духтаро, онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, марҳамат ба командаи ман бо ман ҳамкорӣ кунед духтарои азиз. Ман барои шумо тарзи кор кардана чӣ гуна бояд дар ҳамин ширкат муваффақ шавед ҳамаша мефаҳмонам. Марҳамат нависед. Акнун духтаро биёед оиди ҳамин маҳсулот барои шумо маълумот диҳам. Ана ин спирулина аст духтаро. Ин ҳамаш заказ духтарои азиз. ҳозир омада харидорош мебаранд. ана ҳамин спирулина духтаро 1800 рублей, 10000 пиви бал дорад. 10000 пиви ин бал духтаро. Дар атомӣ балҳоро пиви мегӯянд. Манам бал мегӯям барои шумова фаҳмо шудан. ана ҳамин 10000 бал дорад духтарои азиз. Нархаш 1800 рубл. шумо метавонед як маротиба ана ҳамин кати кабинета фаъол кунеду ба маош бароед. лекин ман барои чӣ ҳамин қадар бор заказ кардам? Барои он ки ман мехоҳам ки маошам зиёдтар бошад. 1500 рублей неву 3500 рублей бояд бошад. Ба ҳамин хотир ман балома зиёдтар кардам. Акнун духтаро, ана ин бошад тональный крем биби рақами 21. Дар таркиби ин SPF 50 ҳаст. Ина SPF 50 ҳаст, яъне ҳимоя аз нури офтоб. ҳатман духтаро вақте ки шумо берун мебароед, ҳатман бояд креме ки дар таркибаш SPF бошад истифода баред. новобаста аз Россия буданатон, дар Россия буданатон, новобаста дар Тоҷикистон буданатон. Баъзан духтаро мегӯянд ки мо дар Россия ҳастем, офтоб нест, SPF намекунем. SPF ҳатман духтаро бояд кунед. ана ин бошад. Ин ана ҳамин хел як баъди беҳтарин аст. Айни замон беҳад дар фурӯш бо сурати тез рафта истодааст. Барои чӣ? Барои он ки ин аз дарди боғумҳо духтаро, аз дарди зонуҳо, аз варамҳои зонуҳо турматсин ном дорад духтаро. Ин чиз аз сайти Корея заказ карда мешавад. Ин чиз ҳам сертификати знаки GMP дорад, яъне знаки наср мегӯянд забони тоҷикӣ кати. ана ҳамин хел духтаро. Барои заказ метавонед ба WhatsApp ман нависед. айни замон ман наличия дорам духтаро ҳамин чиза. баъдан привет Фарҳад. баъдан духтаро, ана ин мультивитамин духтаро, ин аз подростковый возраст то сину соли калонсолоя метавонад истифода барад. Мультивитамин дар таркибаш витамин Б, витамин Д, витамини оҳан, магний, ҳамаи витаминҳое ки барои организми мо зарур аст, ҳамаш дар таркибаш ҳаст. ин ҳам наличиява ҳаст, метавонед нависед. бемориҳо пайдо мешавад. Ба ҳамин хотир ман рекомендатсия метиҳам, яъне тавсия метиҳам ки барои фарзандатон, барои худатон харидорӣ кунед. ана ин бошад духтаро патчи ҳам беҳтарин аст духтаро. аз ожанг, аз синякҳо ана ин хеле вай дорад, шипчик дорад, яъне барои гирифтан. намекушам ки инам заказ духтаро. Барои ҳамин хулоса ана ҳамин хел сифаташ беҳад сифати хуб аст. ана духтарои азиз, баъда нархи патчи 1200 рублей духтарои азиз. 9000 пиви дорад, яъне 9000 бал дорад. ана ин бошад духтаро пробиотикам барои онҳое ки баъди истеъмоли хӯрок рӯдаҳошон дард пайдо мекунад, вздутие живота мегӯянд, шикамошон дард пайдо мекунад. Барои ана ҳаминҳо метавонад барои фарзандотон як стики истифода баред. Барои кӯдаки майда як стикаша 2 тақсим мекунед метиҳед. ин бошад духтарои азиз, ин маска барои рӯй. ина вақте ки ман хемохема заказ кардам, барои ман фаравон карданд. ҳар ҳафта дар ширкати атомӣ аксия меравад духтаро. масалан ягон маҳсулота як миқдори муайян ба харидорӣ мекунед, барои шумо ягон чиз фаравон карда мешавад. ҳафтаи гузашта пробиотик буд, ин ҳафта бошад ана ҳамин маска, 10 дона маска. Дар дохили ҳамин 10 дона маска 800 рублей. маскаҳояш беҳтарин, дар таркибаш коллаген дорад, увлажняющий маска, ад маршин, ҳам аз маршин ва ҳам хушкиҳои пӯста бартараф мекунад, пӯстироя. ана ин бошад духтаро. ин
кальций. Кальций сивороточный. Кальцие ки тамоман ноёб аст ин сивороточный кальций. Кальций номер 1 аст. Ин ҳам барои кӯдакон мешавад, ҳам барои калоно мешавад. Яъне и взрослый, и подростковый, и детский возраст мешавад. Магний, витамин Д дорад дар тартибаш. барои харидорӣ кардан ба WhatsApp ман нависед, наличие ва ҳамаш ҳаст. Баъдан духтаро сивороточный кальций беҳад кальции эффективный аст. онҳое ки қадашон амал намекунанд, қад ба қадашон баланд намешавад, гӯем оддӣ карда, барои ана ҳамонҳо, онҳое ки перелом даст, пой перелом шудагӣ, яъне шикастагӣ дастҳояшон, пойҳояшон, барои профилактика метавонанд ҳамин чиза истеъмол кунанд. Кальций ҳам барои мӯй, ҳам барои нохун, ҳам барои устахон беҳад фоида дорад. ана ин бошад духтарои азиз, ин хемохем бестселлери фурӯшҳо дар ширкати Атоми аст. Ин чиз барои реклама тамоман ниёз надорад. Ҳама медонад ки хемохем чист. ин ҳам знаки GMP дорад. хулоса ҳамаи маҳсулоти ширкати Атоми знаки GMP дорад. хемохем аз бемориҳои қанд, аз фишори хун, аз бефарзандӣ харидорӣ мекунанд, истеъмол мекунанд, хуна тоза мекунад, фишори хуна нормализоват мекунад. ҳама тарафа. нархаш 8000 рубле. духтаро барои заказ ба WhatsApp ман нависед. дар бораи маҳсулот боз маълумоти кофиро дар WhatsApp медиҳам. духтаро тарзи истифода бурдани маскаи тканевӣ аз ширкати Атоми дар дохили ин 10 дона аст. нархаш 800 рубле. Маская пеш аз истифода бурдан ман аввал рума гел для умывания кати шуштам, баъд скрабировать кардам. баъдан ана ҳамин маская ҳозир дар рӯям мемонам. маскаи беҳтарин аст духтаро, ина бинед. влажностишам нормальный кифоя. ҳамина дар рӯҳоятон мемонед, дар муддати 20 дақиқа меистад, баъд мегиред. ягон намуд крем дар кор нест баъди истифодаи маска. духтаро ана ҳамин румтур аз квартира чӣ хеле ки ваъда додагӣ будам. инҷа дари даромад. ана ин дари кладовая. инҷа ва кладовка. ҳоли камтар ин тарафтар мекунем шкафа барои холодильник даровардан. ванна. ин холодильникка овардем, ҳоли намондем. ана ҳамин халал мерасонад. ина мегирем. ана ин шкафчики майдая. ин ҳамин кухни чашкати майдача бошадам, хай барои оилаи майда мешавад. тоза, асосан ҳамин тоза квартира самый главный барои мо ҳамин муҳим буд. натяжной потолок дорад. квартираи 3-4 сол пеш ремонт кардагӣ буда соҳиби пештара. дивани худамоя овардем. инҷа посудаҳоя овардагӣ ҳоли ҷобаҷо накардем. имрӯз мебелҳои сборка мекунад. инҷа кроватка овардем. кроваткае мемонем. тирезаҳош вай дорад. жалюзи дорад, ҳоли пардаям мечаспонем. 4 этаж ана михел. инҷа балкон духтаро. балконашам аккуратный. шкаф истодааст барои банка мондан, ҳамин чизои хозяйственӣ мондан. шкаф. ана инҷа берун. беҳад манзараи зебо дорад. камтарак 5 дақиқа раҳ мегардед то стадиона меравед. парк дорад. ҳамаш ҳамин шаговаи доступности. 1 қадамак ҳамаш. детсад ҳам магазин. ҳамаи чӣ дорад хулоса. албатта хонаи заминӣ харидорӣ мекунем. имрӯз боз хоҳиши фарзандока ки ҳалвои ширӣ омода карда истодам духтарон. дар як комментария савол буд ки шумо ҳалвои чӣ гуна тайёр кардед? шира аввал ҷӯшондед ё не? Не духтаро, ман аз аввал то бо охир барои шумо навод кардам. наҷӯшондам. ана михел шири хома мерезам. шир ана ин гуна шир мешавад. шири магазинӣ. бо шири давлатӣ. хонагӣ неву ҳамин шири магазин мешавад. ана михел инҷа 6 литр, ана ин 7 литраш. 7 литр хулоса ширкати. ҳозираш ба 3 кило шакар илова кардам. боз мебинем агар кам бошад боз илова мекунем. ана ҳамин шакар.
кам тарак дигар монд духтаро, кам тарак дигар меҷӯшад, баъд уже мебардорем. ҳалвои мо қариб тайёр шуд духтаро. ҳозир чормағзе илова мекунем ва баъдан дар дохили посудаҳо мерезем. ина чормағзе илова кардем. Акнун газа мекушем. Тамом. ҳалвои мо тайёр духтаро. духтарои азиз, ана ҳалвои мо омода шуд. Соатам қариб 1 шуд. 5-6 соат пухтам ман ин ҳалвоя. То пухтани ҳалво ҳамроҳи духтарои командам обучение гузарондам, оиди маҳсулотҳо маълумот додам, оиди гепатит, оиди камхунӣ хоҳиш карданд ки дар ҳамин бора камтар маълумот диҳам, кадом маҳсулотҳоро бояд истифода баранд аз камхунӣ, аз гепатит, яъне бемориҳои ҷигар. ҳамин хел духтаро. дар ҳамин ҷо якояки шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ даъват менамоям духтарои азиз. Ширкати Атомӣ дар ҳақиқат ширкати ободу озод духтаро. барои чӣ ободу озод? Барои он ки обод аз ҳисоби он ки маошҳои хуб дорад, шартҳои беҳтарин дорад. Барои чӣ озод? Барои он ки харидҳои маҷбурӣ надорад, балои шахсиятон намесӯзад. ба ҳамин хотир биёед ҳамроҳи ман дар командаи ман бо ман якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ана духтаро, соати мо 12:39. ҳаматон ба шабҳои хуш то наворҳои оянда.